се рӯз боз мотам доранд. Ягона писари хонадон, ки дар Русия зиндонӣ буд, дар ҷанги Украина кушта шудааст. тобути Зулфиқор Муҳиддинови 27 соларо аз Москав оварданд. соли 2019 дар вақти баъди коронавирус вай кардан мо рӯй кардем Россия рафтагӣ буд. баъди Россия рафтан як сол зиёдтар мумкин дар як фирма кор кард. Аниқ медонистем ки коркар шуда. баъди вай қати мумкин пеш ягон ба чор рафта вай кардам. ҳамкорӣ кардан дар онҷа ба ҳамин ҷинояти вай маводи мухаддир дастгир карда шуд. наздикони Зулфиқор Муҳиддинов мегӯянд ӯ 1.5 солро дар зиндони Русия гузаронд ва аз моҳи октябри соли гузашта дигар бо хонавода тамос нагирифт. алоқа канда шуд вай шуд дигар нафаҳмидем ки куҷо рафтагӣ. як 3 рӯз пеш аз тарафи низомҳои коркунои чизои Россия занг хабар доданд ки гузашта дар Украина буд гузашта. ба қавли наздикон Зулфиқор Муҳиддинов нияти ба ҷанг рафтанро надошт. мегуфтааст баъди адои ҳукми зиндон ба Тоҷикистон бармегардад. модар аз марги писар дертар аз ҳама хабардор шудааст. гуфтан хони додарам арафагӣ дора. ман намедонистам ки вай мурдагӣ арафа омадам инҷа ки баъд фаҳмидам додарҷон. баъд ман ба фаҳмондам ки ҳами хештагӣ намедонам дигар ҳеч чия ман намедонам. Зулфиқор Муҳиддиновро рӯзи 22 январ дар деҳаи Якатути шаҳри Ҳисор 50 километрии Душанбе дафн карданд. муҷаррад буд. ба қавли наздиконаш бо нияте ба муҳоҷират рафта буд ки пул кор кунаду оила созад, аммо нашуд. то ҳол омори дақиқи шаҳрвандони зиндонии Тоҷикистон дар Русия, ки дар ҷангҳои Украина кушта шуданд, дар даст нест. дар 2 моҳи ахир хабари марги камаш 5 нафар тасдиқ шудааст.